ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони азизам. Тамошобинони азиз, имрӯз аз ҳамаи шумо ман хоҳиш мекунам ки аз ҳамин рӯз иборатан ман саҳифаи инстаграми худма активни пеш мебарам. ҳар рӯз видео, сторис, мотиватсия, видеороликчаҳо дар инстаграми ман мешавад. дар ҳамин видеоролике ки шумо тамошо дорен, дар якум комментария силкаи инстаграма закрепит мекунам. обязательно дроен дастгирӣ кунен, подписатсия кунен дар инстаграми мара ҳамроҳӣ кунен. пешакӣ ба ҳаматон ташаккури зиёд миннатдори бепоёни худма мерасонам. ногуфта намона, охирон рӯзи ман дар шаҳри Душанбе дар Садбарг қарор дорам. нигоҳ кунен чӣ хел гулҳои зебо, мошоаллоҳ. ин зебогиро мебинен, яким ин бениҳоят қинай нигоҳ бинуш. раҳмати Аллоҳ ба ҳамон шахсон